дарунӣ, оромии дарунӣ бини хоридестай. беҳтарин оромии дарунӣ. бо чӣ гап? бародарам, мастер угвей. ҷанги мову ту 500 сол пеш буд шуда буд ку? Анак ма тайёрум ки тира мағлуб созум. Аниқ тайёрӣ? зур шидай ку? тай 500 сол пеши рӯҳо багард мефаҳмӣ дар бораи зиндагӣ ячиним чира. ма ҳамаи ба ҷилое ки дар дасти устозои беҳтарин бад гирифтам ша. Не, ва анаки ма омадам ки ба ҷили тира багирам. Кай ту мефаҳмӣ бародар, чанд қай бисёргирӣ ҳамон қадар кам фоида мебинӣ. ҷили тира бигирам агар ман ниҳоят метавонам мисли ҷанговари аҷдор ҳокимият ба даст биёрам. Анаки идов ту мада халал расонда наметавонӣ. ма тира ман каданиам набудам ростига. ба ҷои ман дигар кас туро мағлуб мекунад. ма ҷанговара меёвам, ба ҷилша мегирам ки ҷоида набоша. машқ менӣ? ман ту ча мехӯрӣ? мода ду порс хурутоб тиен? се фатирам фаромӯш накунед. лагман қати чой кабуд, хонум паланг чой кабуд мехӯрӣ? Лимончой, лимончой, лимончой. ҷанговари аҷдор, деҳара ҳимоя кун. ҳова 5 деона. ҳама ҷо тунда истодаем, мо селфи кадестем. То 24 соат дар фикри селфия? бача, мо 5 деонаем. бояд ҳар як қадаи мо мезанем ки ногӣ боша. мефаҳмӣ? ина масалан дара бояд нахеҳӯй кунем. бо ҳама кора борад? устод шифу, ҷанговари аҷдор хато накард. бешӯхӣ? мапросамаем. ҷанге ки аввал сар мешавад дар майнаи сар аст. баъд аз он марҳамат. зури бадайку устод чифу. ягон маърака дорем чӣ? имрӯз дарси охирони шумоай.
охирон чӣ хеле дарси охирон шумо да ҳечи накуфта будем ки касале нигоҳ кунед агар соз метовен ку созам. созен ҳаматун 100% соз метовен охирон дарс барои овай ки дигар дарсора аз ин пас ҷанговари аждаҳор мебара ки ма дарс ёметам хубиш нав хонум паланг дарс ёмет ё зудтар медонам дидин ҷанговари аждаҳор хонум паланг нест ти бас кунен ё нигоҳ кунен ма чишон ёд метам ҳар кас дар худаш бо чизе дорад ки устозам ёд мегираю масалан ма озитада як чизи дигар нишон метиҳам ҳушёр ша тайёр ша чиё вау гап надорум туна куҷо шид надиден ша устоз ӯ рафта хитона ғам натие бачак фармони шуморо интизорем агар ту хатогӣ кардӣ танҳо ҳурматро аз даст медиҳӣ ин танааш танҳо хатаровар аст хато каду гап нест фармон форатон агар фармон маймун айҷод наҷум гап нест устоз хонум паланг ранги шамол то бихӯ гап нест устоз найзачиё паронен бахшиш хато каду лайлак болотар бипар маро мекушанд хонум баланд қати маймун шумо сисмора да болотон гирифта ба монанди сегонае додбоз бикунен уна ду нафари дигартон боша ёрдам тиен ки хушрӯ бишава хайб як коре кунен ки битонен охи бахшиш гап нест устоз ягон чи нава ёд гирифтен охи бале фаҳмидем ки